салом дӯстон, ман Ранжед Ятимов, ҳуқуқшинос ва имрӯз мо бо шумо дар мавзӯи ноболиғон ва воситаи ахбори омма мехоҳем суҳбат кунем. Ман мехоҳам ба шумо дар масъалаи чӣ тавр бо ноболиғон мусоҳиба шудан, аксҳои онҳоро гирифтан, дар маводҳои худ видео наворҳои истифода бурдан, дар ин масъала мехоҳем бо шумо имрӯз суҳбат кунем ва дар масъалаи қонунӣ, яъне ки ҳамон маводҳое ки шумо истифода мебаред то чӣ андоза дар чорчӯбаи қонун рост меояд ё не. Имрӯзҳо мо шоҳиди он ҳастем ки дар воситаи ахбори омма бисёр маводҳое ҳаст ки қаҳрамони асосии он ноболиғон ҳастанд ва дар ҳар мавзӯъҳо, масалан дар мавзӯи таҷовуз ба номус, дар мавзӯи дигар мавзӯъҳое ки ба категорияи ҷиноятӣ масалан дохил мешаванд, маводҳо дар воситаи ахбори омма чоп шуда истодааст ва мо мехостем ки дар ин мавзӯъ каме суҳбат кунем ки дар оянда, дар вақте ки мавода омода кардан, журналист масалан ба хатогиҳо роҳ натиҳад, яъне ки чӣ гуна масалан дар вақти бо ноболиғ суҳбат кардан бояд чӣ гуна рафтор кунад, дар вақти акс ё ки навор гирифтан барои ин чӣ бояд кард ки ғайриқонунӣ нашавад ва дигар он меъёрҳои чӣ ахлоқӣ ва чӣ меъёрҳои қонуние ки масалан журналист бояд риоя кунад. Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 5 гуфта шудааст ки инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошад. ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. ҳуқуқҳои озодии инсон ва шаҳрвандонро давлат эътироф, риоя ва ҳифз менамояд. яъне ки дар зери мафҳуми инсон мо чиро бояд фаҳмем? Инсон яъне ки чӣ шахсоне ки ба балоғат расиданд ва чӣ ҳамон кӯдаке ки мо ноболиғ мегӯем, ба ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ин меъёр татбиқ карда мешавад. ба ғайр аз ин, чӣ хеле ки мо медонем, Тоҷикистон узви Созмони Милали Муттаҳид аст ва ҳамасола қабул мешаванд ҳуҷҷатҳои байналмилалие ки онҳоро Тоҷикистон ба имзо мерасонад ва ӯҳдадор аст ки иҷро намояд. яке аз ин ҳуҷҷатҳо ин конвенсия дар масъалаи ҳуқуқи кӯдак мебошад ки баъд аз ба имзо расонидани ин конвенсия Тоҷикистон як қатор қонунҳое қабул карданд ки барои ҳифзи кӯдак равона шудааст. яке аз ин қонунҳо ин қонун дар бораи ҳифзи кӯдак, яъне ки ҳифзи ноболиғон мебошад. дар як қатор қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мафҳуми кӯдак оварда шудааст ва бинед ки дар қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак зери мафҳуми кӯдак оварда шудааст, яъне ки кӯдак шахсе мебошад ки ҳоло ба 18 сола нарасидааст. ба кадом хотир мо дар ин масъала сухан меронем? ба он хотир ки масалан дар кодекси граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам гуфта шудааст ки барои гирифтани акс, навор ё ин ки истифода бурда нусхабардорӣ кардани акс, навори ягон шахси дигар ҳатман иҷозати ҳамон шахс лозим аст. вақте ки мо истифода мебарем мафҳуми касро, дар маҷмӯъ дар мафҳуми кас оварда шудааст чӣ ноболиғон ва чӣ шахсоне ки ба балоғат расидаанд. тибқи кодекси граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон қисми 1 ноболиғе ки ба синни 16 солагӣ расидааст метавонад эмансипатсия, яъне ки худро қобили пурраи амал эътироф кунад. барои ин чӣ лозим? барои ин лозим ки шахс бояд 16 сола бошад ва розигии падару модар, розигии васоят ва парасторӣ ё ин ки бо қарордори суд. ба ғайр аз ин, кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноболиғон имконият медиҳад ки синни соли никоҳишона 1 сол кам кунад. яъне ки ноболиғон чӣ духтар чӣ писар метавонанд ба суд муроҷиат кунанд ва барои бастани аҳди никоҳ суд ҳалнома мебарорад ки синни соли никоҳ 1 сол кам карда шавад ва аллакай баъд аз гирифтани розигии суд ноболиғ барои рафтор ва кирдори худ аллакай ҷавобгӯ мебошад. мумкин ки савол ба миён биёяд ки барои чӣ дар ин мавзӯъ мо дар масъалаи кодекси оила, яъне ки кам кардани синни соли никоҳ гап задем, ё ин ки дар масъалаи эмансипатсия, кодекси гражданӣ,
ин дар он масъала ба ин мавзӯъ наздик аст ки вақте ки мо мегӯем ноболиғ ва ноболиғ ин шахсе ки ба 18 нарасидагӣ аст, дар ин маврид бояд ҳатман мо розигии падару модар ё ин ки шахсоне ки онҳоро иваз мекунад дошта бошем. агар ки мо донем ки масалан ӯ тариқи судӣ синни соли никоҳиро кам кардааст ё ки эмансипатсия шудааст, дар ин ҷо аллакай онҳо барои рафтор ва кирдори худашон ҷавобгӯ ҳастанд. бинед ки дар кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 176 гуфта шудааст ки ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки тасвири ягон шахси дигарро бе розигии ӯ истифода барад. яъне ки нашр намудан, нусха бардоштан ва паҳн кардани асари тасвирие ки масалан ба дигар шахс тааллуқ дорад, бе розигии ӯ, бе иҷозати ӯ мо наметавонем онро гирем паҳн кунем. ва вақте ки мо дар масъалаи ноболиғон гап мезанем, бояд ҳатман дар вақте ки мо бо ноболиғон суҳбат мекунем, бо ноболиғон масалан барои омода сохтани мавод тайёрӣ мебинем, ҳатман мо бояд бо волидони онҳо аввал суҳбат кунем, аввал ҳатман иҷозат гирем. агар ки волидон набошанд, масалан ҳаст кӯдаконе ки бепарасторанд ё ин ки кӯдаконе ки ятиманд, мо бояд ҳатман бо ҳамон маъмурияте ки масалан бо роҳбарони ҳамон маъмурияте ки онҳо дар он ҷо доимӣ истиқомат мекунанд, мо бояд ҳатман розигии онҳоро бипурсем. бисёр маврид журналистон савол медиҳанд ки масалан розигӣ бояд чӣ гуна бошад. хуб мешуд ки розигӣ агар хаттӣ бошад, лекин розигии шифоҳиам ё ин ки розигие ки бо истифода аз таҷҳизотҳои техникӣ, аудио ё ки видеозапис агар ки масалан карда шуда бошад, инам ҳамчун розигӣ қабул карда мешавад. яъне ки ин ҳамчун далеле ки дар оянда агар ки нисбати шумо ягон кас даъво пешниҳод карда бошад, шумо метавонед бо ҳамин розигиҳое ки шумо бо таҷҳизоти техникӣ гирифтед ё ин ки хаттӣ гирифтед ё ин ки шифоӣ гирифтед, шумо метавонед исбот кунед ки ҳама он ҳаракатҳое ки шумо доштед дар масъалаи таҳияи мавод дар доираи қонун ва чорчӯбаи қонун буд. розигӣ барои гирифтани акс, барои гирифтани навор ё ин ки барои паҳн кардани ҳамон маълумоти шахсӣ ҳатман мебошад, лекин ҳаст ҳолатҳои истисноие ки гирифтани розигӣ шарт нест. ин масалан дар ҳолате ки акс аҳамияти ҷамъиятӣ дорад. дар ин ҳолат агар ки масалан дар ҷои ҷамъиятӣ ҳам гирифта шуда бошад, аҳамияти ҷамъиятӣ дошта бошад, дар ин ҳолат воситаи ахбори ма ё ин ки муаллифи ҳамон воситаи ахбори омма ё ин ки муаллифи ҳамон мавод уҳдадор аст ки аҳамияти ҷамъиятӣ доштани аксро асоснок кунад, ки нашри акси кӯдак лозим буд барои кушодани мушкилӣ ки аҳамияти ҷамъиятӣ дошт ва дар таҷриба асосан ин ҳолатҳо хеле кам вомехӯранд. дуюм мисоли овардашуда ин ба он равона шудааст ки масалан акс ё видео дар рӯзи 1 сентябр гирифта шудааст ё ин ки дар занги охирин дар он ҷо масалан кӯдакҳо хеле зиёданд ва маълум аст ки шумо ҳамон акси гирифтагитон ба як кӯдак равона шудагӣ нест. ба ғайр аз ин ҳам дар меъёрҳои ахлоқии журналист ва ҳам дар қонуни матбуоти даврӣ ва дигар воситаи ахбори омма дар моддаи 26 омада шудааст ки воситаи ахбори омма ва журналист ҳуқуқ надорад бе розигии ноболиғ ва намояндаи қонунии вай хабареро интишор кунад ки боиси зикри шахсияти ноболиғи ҳуқуқвайронкунанда гардад. яъне ки дар вақте ки мо медонем ки ноболиғ ҷинояткор аст, ҷиноят содир кардааст, мо набояд дар бораи маълумоти шахсии ӯ нависем. мо набояд акс ва видеои дар бораи ӯро бе розигии ӯ паҳн кунем. яъне ки мо бояд ҳатман пеш аз ҳама фикри ояндаи ин кӯдакро кунем ки дар оянда баъде ки ӯ ба балоғат мерасад, дар ҷамъият шинохта нашавад ва масалан зарари рӯҳӣ ба ӯ нарасонем. чӣ тавре ки мо медонем, дар рӯзҳои ахир дар воситаи ахбори омма бисёр маводҳое буданд ки дар он ҷо дар масъалаи таҷовуз ба номӯзи ноболиғ, дар масъалаи
ғарқ кардани ноболиғ ва дигар ҷиноятҳое ки буданд ки шахсон содир карданд ва дар ин ҷо иштироки ноболиғонро буд. ба ҳамин хотир мо як қатор тавсеҳҳое дорем ки мехоҳем ба шумо ин тавсеҳҳоро пешниҳод кунем ки дар оянда масалан журналист барои пешбурди фаъолияти касбии худ истифода барад ва ба хатогиҳоро надиҳад. Якум ин ҳатман розигии волидайн дар вақте ки бо масалан кӯдак ягон мавод омода мекунед, ҳатман розигии волидайн, розигии шахсоне ки онҳоро иваз мекунанд ва хуб мешуд ки агар ин розигӣ хатӣ бошад ё ин ки бо сабти овоз ё ки бо сабти видео карда шуда бошад. дуюм, ба кӯдак бо забони оддӣ фаҳмондан лозим ки ӯ бо журналист суҳбат дорад ва маводи омода шуда дар воситаи ахбори омма паҳн карда мешавад. яъне ки ноболиғ бояд донад ки журналист ин маводе ки бо ӯ таҳия мекунад дар воситаи ахбори омма паҳн мекунад ва ин ба хеле нафаро дастрас мешавад. сеюм, ин дар мавриде ки маълумоти негативиро паҳн мекунед, кӯшиш кунед ки ном, насаб ва дигар маълумоти шахсии кӯдак ошкор нашавад. чорум, дар мавриде ки бо кӯдак мусоҳиба мешавед, бо саволҳои худ ба кӯдак зарари рӯҳӣ нарасонед. нагузоред ки кӯдак боз як бори дигар ғамгин шавад, дарди ҳамон ҳис кардаашро боз як маротиба ҳис кунад. ва панҷум, аз кӯдак хоҳиш накунед ки ягон чиз гӯяд ё ин ки ягон чизро кунад барои хуб ё таъсирбахш шудани репортажи шумо. дӯстон, имрӯз мо бо шумо дар масъалаи ҳуқуқи ноболиғ ва воситаи ахбори омма суҳбат кардем ва шумо метавонед бо тариқи мессенҷер саволҳои худро равона кунед ва ман омода ҳастам ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам.